Хонаи албат гуфт, ки ба номам куне. Хонаи ба номаш карӣ, ду шата мезана, а дари хона берун мекар. Почата ба пеши хонаи ман набимо, фаҳмидӣ? Хай, наки занак, зодрӯзо муборак боша. Раҳмат, мадад. Занакҷони ман. Ман девона ҳушора ҳам қадар рӯзи зодрӯз сюрприз мекунам, ки худаш ҳайрон мемонад, фаҳмидӣ? Муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ. Ина бедаи хона ягон одами зинда нестай. Келинам овардем, духтарам калон кардем, ягон одами зинда даи рӯи ҳавлии тангу тути ман намебинӣ. Ҳама дар дуруни хона медуроянд, кулук задагӣ мешинанд. Охи ҳамин гулакҳо қоқ шудан, як майда ов наметиҳанд. Ин келини ман намедонам, оли дар куҷоя. Хак вай намебина берун, афтоб аллергия дора келини ман. Сурайё, э Сурайё! Лабай, очаҷон. Сурайё! Лабай, оча. Иҷа биё, тама афтоб аллергия дорӣ. Мерем дар дури хони соя медорӣ, лап задагӣ мешинӣ. Чо карден, оча? Ҳечи, чо кардам, шиштам. Ҳами гулои ов намети, ҳама қоқ шуда рафта. Ту баҳмиди ҳами янгат мести, янгат баҳмиди ту места. Майли, ози вай ометиям. Оча, рости гап, як гапа гуфтанӣ будам. Ҳами янга майко саҳар дар шуш анам қаварақ списка навистай, разрихител намедонам, тамоми чизо навистай доду рафт. Ме ба фикрам тор непазан чи бовар ки келиндаку морай, мор хеле мораю фиссас намекуна. Ҳами қатамо? Ҳо. Ҳоли ман и торт шаву и ба фикрам ки зодрӯз дора. Ҳами хеле чи ҳами чақчақ дошту шушда нависте иста буда ҳазор наму чи вай хапак тай тапак ам хеметова ба корҳои худаш девона ҳушорай. Ҳоли ман девона ҳушора ҳам қадар рӯзи зодрӯз сюрприз мекунам, ки худаш ҳайрон мемонад, фаҳмидӣ? Оз мерам вай гулора ометим, очаҷон. Раб гулои оте, бо қафои хабар ҷамъ куниша. Гап нест, оча, ятай. Торт мекунам. Ҳоли торта нигоҳ, кичико мекунам, о намебуроя адурнияму хона. Охи лап задагиай намебуроя, зиндае мурдае намефаҳме, ки зиндае мурдае. Хушро тама гулои хушро охира одами зинда нест даи хонаи мо, ки хеза буроя кор куна. Ина, очаҷони ман, зиқӣ накунен, бега кори аму келина ҳал ку ябало када ки вай ганда корош чӣ хали шидестай. Зиндагиро дӯст дорам бо ҳама фикру бадан. Зиндагӣ, зиндагӣ, зиндагӣ. Ассалому алайкум. Алайкум салом, ҷо мадад. Занакҷони ман, чӣ ҳол дорӣ? Хай, наки занак, зодрӯзо муборак боша. Раҳмат, мадад. Занакҷони ман, ҳаёти ман, зиндагии ман, тамоми баду набади ман. Ҳазор раҳмат, ки иқа сари сол қати ман ҳастӣ, иқа пастию баландиҳои зиндагиро мо мегӯем, ки якҷоя гузар кардем, якҷоя аз сар гузарондем. А муборак боша. Раҳмат, мададҷон. Саломат бошед. Рафтем, ҷони ман. Очам куҷо дай? Хона банд. Э, ҷавониам гузашт андар лаби дарё. Ча, биё, оча, бефараш май давиданам. Э, унҷо да индиски рафтестай, кинои индиски, нафаҳмдед, бачата мегӯм. Хай. Омадай, анам қа гулайку, гулои калон овардай. Гул? Бефараш май давиданам, а пишти девол ҳамихе нигоҳ кардам, гули калон гирифта омадай. Бо намедонам, да дастша варақи чоркинҷа буд, ӯ чӣ буд, намедонам, анам химор, анам хеле катагӣ дора дора да пеши шуш. Чашмо шудид ки гул буд. Эй, чӣ ма намедиҳам, оча? Ҳам хе ай пиштак девол остаги хе поидум, дидам, оҳ, море, гуфтам, и хап будай ку, тапак будай, тапак тай тапак меган. Море афиз бе. Анам хе бодора, оча, гила гифта, анам хеле дора. Ханде иста китаги кадан. Пеш дуро, и гула ай сарш бесоҳиб мемонад. Пеш дуро, пеш дуро. Хабар оварди, пеш дуро. Биё, рафтем. Ина, занакҷон, мошин шид, ина мошина туҳфа карде. Ана ки бо аида, иншолло, ки бо туҳфаҳои беҳтарин тра интизора. Ҳа? Раҳмат. Э, зинда бошӣ, занакҷони ма, очаҷони ма. Хи, чӣ ҳол дорем, оча? Тайёриёро ба фикрам наазидаге, на? Тайёриё чӣ хеле, оча? Тайёриё, тайёриё, духтартон зодрӯз дора, а? Ман ҳами дутта духта таваллуд кардаму дутта бача. И сеюм шай, очаҷони ма. Ана ки гӯш кун, очаҷони ма, худованда шукр, ки ина хеле сари солай ман қатъи занам зиндагӣ дорам. Ба ҳамин муносибат, очаҷони ман, ба хотири фарзандако, ба хотири анами зиндагӣ, бигем ки хуб зиндагӣ, бигем хушбахтонамон, анами хонаакома, очаҷон, дар номи занам кардам. Занакҷони ма, табрик, муборак бошад. Муборак бошад. Муборак бошад. Муборак бошад. Ҳей, очаҷони Ирӯз ман. Гулаш биёр, пага пулаш биёр, пагаи дига бо дилта биёр, пагаи дига хона биёр. Кани болои сарат мебуроя, чормағз мешкана ё намешкана? А? Мо ҳам ҳамин вақташ гирифтем, ҳама отаи туя, ҳамин отаи сарсахти решакофтаи туя гирифтем. Неки чорта таваллуд кардем, 40 соло зодрӯз кардем, як бор як гула ҳамин дашту тепа чинда наовар, нагуфт ки ма занак ба рӯзи зодрӯзта. И чӣ нағмае бойхе? И чӣ нағ бойхе? Бо итамери ҳоли ҳамин гули падана я 200 сомон будагист. Ҳозир агар очат га ки почаҳом дард дора, я дору биёр, ки ҳамин почаҳома дору кунам, оча пул надорум. Кай гуфтам, оча, пул надорам? Очаҷон, ҷон тагардам, кай шумо сухан кардем, ки ман сухани шуморо рад карда бошам? Ман накарда бошам, а, оча? Хапак, пис пис пис, холаҷон, амаҷон, холаҷон, пис пис карад. Барвақт дили бачаи моро ёфтӣ, соҳиби гулу гулдаста, соҳиби пачкаи пул, соҳиби сари либосҳои фасон. Ина ба муроду мақсадтам расидӣ, ина соҳиби хона шудӣ. Оҳ, гулш биёр, пулш биёр, дил таконда биёр, соҳиби хона кардиша. Ина ҳамин ма зинда, фаҳмидӣ? Ту зинда, ин ҳами хоҳарат шоҳиди зинда. Ин ҳами хоная гирифтӣ, қавракҳои худта ба ду дасти худат кандӣ. Ду се моҳ мере зиндагӣ мекунӣ, ду се моли мардакҷон мешӣ, бологузар мешӣ, поёнгузар. Хонае ки соҳиб шуд, бо балогия би хонае албат гуфт ки ба номум куне, хонае ба номуш карӣ, ду шата мезана, а дари хона берун мекард. Почата ба пеши хонаи ман набимо, фаҳмидӣ, зан калон? Очаҷони ман, тамом кардӣ? О, тамом. Тамом карда бошӣ, бо диққат гӯш кар. Мегӯем, ки ба дасти худат қаври хита кандӣ. Ҳоли ай хона пешат мекуна, ҳами чӣ кор мекуна, беҳурматит мекуна, тори сарат мебуроя. О, бисёр хуб гуфтӣ, оча. Неки як чира фаромӯш накунӣ, оча: ӯ занаке ки, очаҷон, дар ҳаққи ман беэҳтиромӣ мекард, ӯ занаке ки, мисоли гап, ки қадри маро намедонист, ӯ занаке ки, очаҷон, маро берун айдар мекард, о, дар нав вақти бепулӣ, дар нав вақти гишнаву ташнагӣ ин корҳоро мекард. Бигзор, оча, ина ба гуфти шумо мара берун ҳайдар куна, оча. Бигзорин ҳамин зани ма як моҳ, 2 моҳ пас мара бига: гӯш ка, ина костюмут, бибуро, бира. Бигзор ҳамин корам бикуна, очаҷон. Не ки ман барои фарзандом, очаҷон, ягон сухтанӣ надорам. Зани ман мара берун айдарам куна, оча, фарзандои мара берун айдар намекунад. Фаҳмиди, очаҷон? Кадоме ки дар ҳамин хона хушбахтӣ мав зани мара дида наметона, ина дар кушода, дарвоза кушода, ина калити мошин, бо калита метун бибироя, бирава, оча. Ман тана намекунам, очаҷон, шумора. Замоне буд, ки дигар фарзандотон пул доштанд, мол доштанд, ҳамашон бологузар буданд. Не ки ягонтатон мара чашми дидан надоштен, ягонтатон мара, бигем, фарзандам ҳисоб намекарден. Не ки ҳамин одам мара дар барам буд, ҳамин одам мара тарк накард, ҳамин одам дар ҳама пастию баландӣ дар бари ма буд. Фаҳмиден, оча? Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинон. Фаромӯш накунед, чӣ хеле ки шумо наворро тамошо кардем, аз шумо чӣ мера, бародаро? Фақат як дона лайк, ана дар комментария як сухани хуб ва ногуфта намона, подписаться ро фаромӯш накунед. Ҳатман дар канал подписаться кунед. Иншааллоҳ, ки наворои хубу тарбиявия мо пешкаши шумо мегардонем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.